дар нишасти хабарие дар душанбе мақомоти кумитаи меъморӣ ва сохтмон гуфтанд, агар ширкати сохтмонии Комил 2010 талаботи онҳо барои ислоҳи камбудӣ дар биноҳоро иҷро накунад, муҷаввизи фаъолияташро мегиранд. ман сипориш дода ки будам ана хадамоти назорат як ҷоя хадамоти иҷозатномагӣ ки кор бурда истодам нисбати як рӯзу ду рӯз ба тез ҳал намешавад. бар тибқи санадҳои расмӣ ширкати Комил 2010 ба фарзанди Бексабур раиси хадамоти алоқа тааллуқ дорад. мақомоти кумитаи меъморӣ ва сохтмон бештар кор дар ин биноҳои баландошиёна дар маҳаллаи Зарафшон ва ду бинои дигар дар Кулобро танқид карданд. бархе аз муштариён аз суръати кунди сохтмони баъзе манзилҳои Комил 2010 ва сифати биноҳо шикоят карданд, аммо масъулони сохтмонҳо ҷой доштани камбудиҳоро рад мекунанд. битонҳои мо мустаҳкам аст 100%. касе боварӣ надорад биёяд бина мо дар болои битонҳои мо тракторҳои тасмачарх мошинҳои 100 тонна гаштеса мана марҳамат биёяд мо доказат мекунем шуно. раиси кумитаи меъморӣ дар нишасти хабарӣ гуфт, аз камбудиҳои кори ширкати Комил 2010 шаҳрдори Душанбе ва додситони Кулро дар ҷараён гузоштанд. ин масъалае ки бая гирифтан лозим бошад лицензия мо ба тариқи судӣ ҳал мекунем. ҳозир инҳо кор бурда истодаанд, ҳар як иншооташа дида истодаанд, мо мактубҳое навистем. раҳматулло Табарзода сардори хадамоти назорати сохтмони кумитаи меъморӣ гуфт, камбудиҳо на танҳо дар иншоотҳои ширкат дар Душанбе, балки дар Кулоб низ ошкор шудаанд. дар шаҳри Кулоб низ мо як танхел объектро манъ кардем бо арбобаи худ ва сохтмон дар онҷо давом наёфта истодааст. нисбати як объекти дигар дар шаҳри Кулоб ба раиси шаҳри Кулоб ва прокуратураи шаҳри Кулоб мо мактуби расмӣ ирсол кардем барои чораҷӯӣ. майдончаи варзишам мешаванд ҷо дорем. абдураҳмон Ашуралиев, ки худро намояндаи раиси ширкат ва бригадири сохтмончиёни ин бино муаррифӣ кард, мегӯяд дар қисматҳое ки ҷараёни корҳои сохтмонӣ дида намешавад, аллакай корҳо дар он ҷойҳо ба анҷом расидааст. пешравӣ ҳаст. мана аз 3 бригадаи калон рафтестай дар сохтмони ман насиб боша мумкин то моҳои мая буд мекунем маналитомона. хонасозии ширкатҳое ки ба Бексабур раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон иртибот дода мешаванд, солҳои охир мавриди танқиди зиёд қарор гирифтанд ва вирди забонҳои матбуоти дохилӣ аст. бисёриҳо мегӯянд бар асоси қонун вазир ё мақоми ҳукуматӣ ҳаққи тиҷоратро надорад, аммо мақомоти баландпоя ин масъаларо нодида мегиранд.